ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 65,000 сомон. якум замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона, 1 калидор, бетонош тайёранд. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. замина сӯрочна фурӯхта мешавад. нархаш 65,000 сомоняи бародаро. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбат. сехонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 75 квадратни метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 290,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. сехонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 61 квадратни метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро сӯрочна фурӯхта мешавад. нархаш 350,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 50 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 290,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 28 микрорайон. духонага квартира дар чорум ошона қарор дорад. 78 квадратни метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, рӯи калон, бозор дар наздикиш аст. хонаро сӯрочна бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 390,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад.
38 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 215 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор. 8 сотиқ заминай, хона дуошонага, 4 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт коробка аст. нархаш 180 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 7 сотиқ заминай, 7 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дарахтҳои мевадаҳандарам дорад. нархаш 340 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, повороти аэропорт. 1 сотиқ заминай, хона дуошонага, 6 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 695 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.